салом алейкум дӯстони азиз. Созе назен саломатиё хубай духтаракҳои хушрӯ. Ҳозимаш мо да шерст нишон медиҳем. Акция рафтестай. Охиам қа хушрӯа и акция грандиозная. Ҳамира 220 сомон мефурӯхтанд. Сангдоруш ҳозир бошад акция шидага 160 сомон. Ина марҳамат шерстай. Гили шерст не духтаро шерст хичай. Оригиналш бад сангоша нигоҳ кунед. Сангои оригинали Сваровский сангои шишагӣ задагай. Марҳамат мустаҳкам гуфти гапо ки ба қоидаву қонун шай ҳамаш ина касседа дар корай 160 сомон аксияи грандиозни рафтестай ҳамагӣ 160 сомон кардагиян. Ира бинен духтаро чихи хушрӯа бисёриё сафед мегуфтанд. Ина сафедчам ҳаст. Качестваш зурай духтаро оригинал шай. Ина шерст бисёриё шерси оригинал мегуфтанд. Ина шерси оригинал духтаро бо мебаранд аз наздик бинен гирен духтаро беҳад хушрӯ ҳам сангош хушрӯ задагай. Ина сирхам бин сирхам дора беҳад сирхакшам фасонак. Малина цвета чихе нағз гирифтеся на ҳози. Ина мараманд малина цветчам астай сирхшам астай иқаи цветам хушрӯай. Ина мараманд ира цветкашам ҳастай. Ҳамаи цветои хадавоянд духтаро. Ина марҳамат гилорам нигоҳ кунед да Мариямгулак. Ина диден чихе Мариямгулаки хушрӯ ҳам сафедаш ҳастай ҳам ина савзш ҳастай. Диден ина рангора диден духтаро чихе рангои фасонай. Марҳамат ина кадомеша мегирен интихоб кунен дар равакак шумода дастафка мекунанд. Ина михел шерстакои оригинал як бори дигар такрор мекунем 220 сомон буд. Акция шидага 160 сомон. Мана рангои фасон гилои хушрӯ сангои фасон гуфти гапо хулоса ҳама тарафае. Ина марамат касоне ки обтои мегиранд ино бо арзон мешавад духтаро. Ина марамат барои савдо мегирен барои хитон мегирен барои туҳфа мегирен ҳамаи ҳами ҳози ба нархи дастрас пешниҳод шудестай успед кунен ки тамом нашава. Духтаракҳои азиз анами шерсо акция шидага ва и халадукоям арзон шид. Духтарако ина халадукои фасоне ки сангош дизайна нигоҳ кунед сангош чихе хушрӯ задагай. Марамат қола бровардагай 220 сомон кам набуд. Иам акция иам 160 иам 160 сомон успед кунен тамом нашава. Бо и халадокша бинен иё хушрӯгиш медонен да чай ира учук намекунӣ салқинай хушрӯаи сабукай. Дар ҳақиқат ҳамо салқинакай сангоша диден духтарако инаҳа беҳад фасон сангошон ҳамаш хеле қолабай. Хулоса беҳтарин вариант ва иша бинен иша хушрӯ дар ҳақиқат ҳам рангошам моделошам гап нест. Иқаи цветам хушрӯа рӯшанак тобистонда аҷоибот варианти хушрӯа ина рура я намуд мекушоя аҷоиб. Хулоса тамошобинони азиз кадомеша интихоб мекунен акцияи грандиозни рафтестай интихоб кунен ки тамом нашава. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷанбаст мешавад. Хайр саломат бошед.